Хуб, бисёр дуруду арзу эҳтиромот ҳамватанои азизам, бародарои бениҳоят гиромӣ ва олиқадр Жан-Клод Ван Даммо, Арнольд Шварценеггер, Терминаторо. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Ростӣ, имрӯз каме дар бораи ҳамон озодӣ суҳбат мекунем, дар бораи ҳамон, бигем ки, мафҳуми озодӣ, ки бародаро, дӯсто, ҳамватано, дигар инсонҳо айнан дар ҳамин бора хеле зиёд сар садоҳо мекунанд, хусусан, бигем ки, мухолифон, сар садои мухолиф. Яъне ҳама мехоҳад озод боша. Аз чӣ озод боша ва аз кӣ озод боша, ҳамин масъалада каме суҳбат мекунем, агар шумо розӣ бошед. Албатта, ҳастанд, бигем, ҳамон ҷавонаи чоқлафикр ва медроянд, хел фикри худшона менависанд. Ба ҳар ҳол, дӯстои азизам, озодӣ, бибин, он чизе ки дар худ мехоҳиву ба каси дигар намехоҳӣ. Ва мегӯянд, ки ҳама ин даъво аз мусалмонӣ мекунанд. Мардум мегӯянд, ки дар мусалмонӣ он чизе ки дар худат мехоҳӣ ва дар бародари худ ҳам бояд онро он чиза бихоҳӣ. Яъне ки ҳамин намуд, бигем ки, гуфторҳо ҳаст ва ин гуфторҳоро мегӯянд. Бисёр як гапи хубам ҳаст, мегӯянд, ки аввал инсонҳо тура девона мегӯянд, механданд дар ҳолат. Яъне баъзе хандаҳое ҳастанд, ки оно хандаи алам ҳаст, хандаи дард ҳаст, хандаи мазоқ ҳаст. Баъд аз ӯ рӯзеш мешавад, ки он инсонҳо оқибат тоқат намекунанд ва мубориза зидди ту мебироянд. Ва оқибат мегӯяд, ки ҳақиқат ғолиб мебирояд, яъне ки ҳақиқат ғолиб мебирояд. Бошад, ин чиза, бигем ки, оқибат омад чанд рӯз баъд, чанд қадар баъде ки ман дар бораи таърихи хеле, бигем, қалғо, таърихи банда, давлатдориҳо чоп мекардам, доимо як смайликҳои ханда мемонданд. Он чизе ки, бигем, як дарднокам боша, чизам боша, як смайлики ханда мемонданд. Баро ин маълум буд, ки ин месӯхт дар ҷои будагиш. Ё чора надоранд ҳозир. Агар чора дошта бошанд, ба фикрам, қатлу куштор мегзаранд. Ба ҳар ҳол, баъдан омадан имрӯз, бигем, се-чор нафара ва, бигем ки, як якбора дар Фейсбук ҳамла ба банда карданд. Яъне ки тамоми гуфтаҳои ман, он чизҳое ки дар Фейсбук чоп мекунам, ин чизҳо гӯё ки дурӯғ ҳаст, ман бофта истодам ин чизҳора ва барои, намедонам, ноором кардани, бигем ки, ҳамон мардуми тоҷик гӯё ки боша. Ман ба дӯсто манбаъҳоро партофтам, ки дӯстои азизам, ин манбаъ ҳаст, метавонӣ ки аз ин манбаъ баҳра барӣ, дохил шавӣ. Ҳамон он чизҳое ки ман копия карда, чоп карда истодам, ин дар манбаъ ҳаст, ягон мушкилӣ надора. Аз уҷата пайдо мекунӣ. Ин чиз дурӯғ бошад, бо факт, аснод метавонӣ биброи, гӯӣ, ки бародари, дурӯғ аст, дурӯғ гуфта истодӣ. Ва дар гуфтаҳошон бисёр як таҳқирона буд, бисёр як таҳқирона, ки шумо, намедонам, остаткаи Чингиз ҳастен ва, бигем, шуморо Чингизи минтақаода овардагӣ аст. Ки аз дӯсто ман далел пурсидам, ки дӯстои азизам, Шумо ягон аснод хати суҳбат кунед. Ва яке уноам як аснод оварда натонист, фақат ҳамун нафратшона гуфт. Ва якеш гуфт, ки бобои мо, аз гуфтаи ту маълум мешавад, бобои мо момои шуморо таҷовуз кардагӣ аст. Бисёр як таҳқир дар ҳаққи миллати ма аст, дар ҳаққи, бигем ки, номуси ма ҳаст, ки дар ҳолати ман дар ҷои нагуфтам, ки мисол бобои мо момои шуморо таҷовуз карданд ва ғайра корҳо. Ва бигем, ки дар ҳар як навишта дар охираш смайликҳои ханда. Ин коре аст, ки аз тарафи, гуфт ки, ҳамун гапҳо бо ном оппозитсия сурат гирифт. На аз, бигем ки, як ахмақ, як кӯча на тарафдорои Эмомалӣ, я беақло, аз оно не, аз тарафи оппозитсия ин кор сурат гирифт. Манам якчанд бор ҷавоб додам, гуфтам: бародари азизам, агар ки аснод дошта бошед, метавонед ки аснод пешниҳод кунед. Яъне он гапе ки ту мегӯӣ, танҳо нафрати ту ҳаст ё ки намедонам, як нақле ки дар як ҷо шунавидагӣ ҳастӣ. Барои ман аснод пешниҳод кун. Ман аснод, ҳар як гапи гуфтагӣ ман аснодша, манбаша партофта истодам, ки ин манбаъ ҳаст, метавонӣ ки дохил шавӣ, пайдо кунӣ дар бораи торихи қаллаҳо. Оқибат омадан гуфтанд, ки ин Гугл дурӯғ аст. Пас Гугл дурӯғ боша, гуфтан, торихи шумоам дурӯғ мебирояд. Дар Гугл мо китоб дора, дар ҳамин Гугл китобҳо аст. Ҳамун манбае ки ман партофта истодам, мутаассифона, китобша дар даст надорам, аммо аз китоб аст. Хулас, оқибат байни худошон обсуждение да гузаштанд. Баҳрҳол, барои ҳамон ман дар Озодӣ гуфтам, ки инсонҳое ки худи онҳо дар зулм, залолат истода, мехоҳанд болои каси дигар зулм кунанд ва худи инҳо озодии як миллати дигарро намехоҳанд, аммо худшон озодӣ мехоҳанд. Ин бисёр як қизиқ чиз аст, ки он чизе ки худаш мехоҳа ва каси дигар агар он чиза бихоҳа ва зидди ӯ мехеза, мубориза мебара, ки ту дурӯғ мегӯӣ, ту шайтонӣ мекунӣ, ту намедонам, манбаъҳои қирғиза оварда истодӣ бар ма, гапи қирғиз аст, гапи қазоқ аст, гапи дигар ҳаст. Хулас, бигем ки боз намин, яъне Гуглам дурӯғ бировардан аз нигоҳи худшон. Хулас, Википедиярам дурӯғ бировардан. Ино ҳама дурӯғ аст. Он чизе ки нақли бобои ино будааст, шунавидагӣ ҳастанд, ӯ рост будааст, аммо дар гапҳои гуфтагишон як дона манбаъам оварда натонистанд, ки аз куҷо гирифтанд ин гапҳоро, ки мо потомка и Чингиз ҳастем ва моро Чингиз овард дар уҷа, ки дар ҳолати каганати қаллиқ, бигем, асри 13 буд, чид, баъд Чингиз омад. Яъне омадани Чингиз буд. Ӯ, бигем ки, Хоразмшоҳа чиш Муҳаммад охирон қарахониё қатъи ҷанг кард, шикаст хӯрд қарахониё, баъди ӯ Чингиз омад. Яъне ки Чингиз баъди шикасти давлати қаллиқ омада. Хулас, ин чиз муҳим нест. Муҳим як чиз аст. Ман ба тамоми, ҳатто ки гуфтам, ҳамун тарихдоне ки оли ку хай бечоро намедонад, и ҳамун гуфтиам гапо қулаузу бирабиноси маликиноси гуфта гаштагиян, ё намедонам чӣ гап аст дар ҷо тарих. Яке ман гуфтам, ки ҳамун тарихдони тоҷикистоне ки ҳаст, ман тайёр ҳастам бо қатиш бишинам, суҳбат кунам ва баҳс бигзарам. Яъне ҷониби дигар ман бошам, як ҷониб ман бошам, я ҷониби дигар он боша, ки мо суҳбат кунем. Оле ку қатъи нусубеста, ин бечора намедонам манба чи аст, куҷода аст, аз куҷо меёра. Ӯ ҳам китоби СССР да таърих хондагӣ бошад дар мактаб, ҳамун хондагиҳош, ҳамун чорта, ҳамонро дар назар дорад, дар ёдш мондагӣ. Аммо бибин, бародари азизам, вақте ки ту худат намехоҳӣ як каси дигар озод боша ва барои худат озодӣ талаб накун, барои худат озодӣ талаб накун. Агар ки ту озодӣ мехоҳӣ, пас дигар инсонам озодӣ мехоҳад. Ва ту ки ғуломӣ намехоҳӣ. Дигар инсонам ғуломӣ намехоҳад ки ғуломи ту бошад. Агар ки торихан омаданӣ бошӣ, торихан меём. Агар зуран омаданӣ бошӣ, зуран меём. Ман ҳам хел принсипи инсон ҳастам, ба любоеш фарқ надорад ки аст. Ман ку танҳо манбаи торих партофта истодам ки мо миллатем, мо ватан дорем, мо соҳибдавлатем, бидем ва ҳастем, имрӯз дорем, дар ватани худмон зиндагӣ дорем. Ва касе мебироя мега ки еврей фалон ҷора ғасб кард, гирифт. Савол тас еврей чӣ фарқ дорӣ дар ин ҳолат? На ба росту, на ба чап озодӣ метӣ. Ҳар кас ки сар бардора мехезен, бигем ки ҳамла ба сараш мекунед. Яъне исбот қати далел қати як одам меоя мега ки бародар, ин ҳамин чиз исбот аст. Вале дар оне ки ман нагуфтам, ман гуфтам мо тоҷикистонием, аммо инамин гапҳои нафратӣ ки дорен болои сари қалғо, кучманчӣ, приездиё, ин калимаҳоро истифода набарем, барои он ки ин таърихан қалғо дар ин замин зиндагӣ кардагӣ ҳастанд. Ман ба ин мақсад ин чизҳоро партофтам ки баъзе дудуғу титала питала биромадан моро кучманчиву ва ғайраҳову патонкаи Чингиз гуфтан. Ман ба Чингиз мефахрам. Чингиз мардак буд, ҷанговар буд. Ман ба инсони ҷанговар мард мефахрам ки мардай, задай гирифтай, шери нарай, одами мезадагӣ. Ҳозирам тира зурут бираса, ними дунёра мезанӣ, мегирӣ. Аз ночорит худат мазлум ҳастӣ ё ман мазлум ҳастам. Ин ночорист. Хубиё ҳама аз ночорӣ пайдо мешавад. Агар чораи ӯра дошта бошӣ, яъне ки ҳеҷ инсон хуб намешавад. Ира раси нафсигда ёдто набирорем. Ҳамаи чизе ки бигем ки хубиҳо, ман одами хубам мега, ин аз ночорӣ мега. Гапа ӯ ночор аст, ӯ тавоноӣ надорад. Яъне ҳеҷ инсоне ки чора дора, ӯ инсон хуб нест. Ӯ инсон бо ҳамун чораша меандешад. Ин аввалин чизе аст. Давлати қаллиқ буд, и рано или поздно восстановить мешавад. Рано или поздно. И кадомеда маъқул аст, маъқул нест, ӯ проблема проблемаи худаш аст, шахсияти худаш аст. Рано или поздно меган аз ҷӯе ки об рафт, як рӯз не як рӯз об меравад. Яъне давлати қаллиқ буд ва рӯзе не як рӯз ин давлат мешавад. Ӯ кадоми хича дор мекаша, чӣ коре мекуна, 100 сол баъдӣ мешава, 1000 сол баъд мешава, но мешава ин давлат. Ин давлат ба номи қаллиқ баргашта дар рӯи замин пайдо мешавад, дар яке аз минтақаҳои сарзамини худаш. Ира ҳеҷ ка инкор карда наметавонад. Ҳеҷ ка. Барои ҳамон инсонҳое ки вақте аз озодӣ сухан мекунед, вақтона мазлум мебинен, гӯё ки мазлум ҳастен, касе баротон зулм мекуна ва ғайра корҳо, қафотона нигоҳ кунед, хитонам зулм доред. Ё чоп кардани таърихи ман чӣ нафрати тура бедор мекунад? Худат як беженец бошӣ, ранги ман борӣ. Дар ҳамин ҳолати беженецӣ диқадар рашк нафрат дорӣ, худое накардааст ту дар ҷои Эмомалӣ бошӣ, як намедонам ҳукумат дар дастат боша, як қудрат дар дастат боша. Ту аз Эмомалӣ дида бадтар куштор мекунӣ, қатл мекунӣ, агар ӯ инсоне ки ҳаққи худша дифоъ кунад. Вақте ки ин қадар нафрат шумо дорен дар ин ночоритон, дар ин ночоритон ин нафрата дорен дар болои сари якдигар, вале куҷо раса шумо ки чора дар ин дошта бошед? Ва чӣ мешава ӯ ҳолат? Метавонен кадомит гуфта ки ранги Эмомалӣ намекунен ё аз Эмомалӣ бадтар намекунен? Метавонен ин гапа гуфта? Ман намефаҳмам, фикр кунам якеш аз гурӯҳи 24 буд, якеш аз ҳизби Наҳзати Ислом буд. Дар замоне намедонам, ман дар ягон ҷо лайк мемондам, агар ягон видеода мемондан, ҷаласа мекардан ки ту чӣ дар уҷа лайк мондӣ, ту чӣ ба уҷа лайк мемонӣ? Мо я ҳаракати сиёсием. Имрӯз гурӯҳи 24 ҳамин қадар бигем ки дарвозааш кушода шидагӣ аст ки ё ки тоқат карда натонистанд, чӣ кор кардани хеле шидем, ё ҳизби Наҳзати Ислом ки қадар бигем дарвозатон ҳои шидааст шуморо ки мушкили аслитон мондагӣ ва бигем ки болои сари торихи ман мебироен, нападад мекунед. Марҳамат, ман нагуфта истодам накунед. Марҳамат, аснод, аснод қатъи биё бародарам. Гапи ҳавоӣ ё намедонам суратҳои ким кира монда, мисли зан бар ин хитона пинҳон карда, сурати Умараливу сурати Суҳробу сурати ким киёра мемонену менависен, дар уҷа миен дама хитона маълима мегирен, коммент мекунен, умнигӣ мекунен, дар болои сари ман ақл ёд метен. Марҳамат, ки чеҳраи хитамон, аз чӣ метарсӣ? Ҳаққи хита дифоъ кардан да метарсӣ? Ман ку як қалиқ ҳастам. Майли, аз Эмомалӣ метарсӣ, аз ман чӣ метарсӣ? Чӣ нафрат дорӣ болои сари таърихи ман? Аснод дорӣ? Метавонӣ биёй ба аснодат рад кунӣ ки ҳамин чиз дуруст аст ё нодуруст буданша? Метавонӣ бо аснод рад кардан? Не, ҳамин хел аст? Надорӣ аснод дар ин чиз. Кира меёрӣ? Китоби Пушкину ким кира мегирӣ меёрӣ? Таърихи навиштагии уруса. Таърихи навиштагии уруса 80-90 фоизаш дурӯғ аст. Вале ман баъзе чизое ҳаст ки боз гуфти ҳам гаполи чӣ гуфта истодагим хидм хидма. Яъне мегӯм ки о мисол нашава дар дили шумо сахт бирасад. Яъне ин қадар ақл мафкура надорен, ҳатто ки то омаден то ҷоеро ки дигар аз занҳои мо таҳқирда гузаштен ки момои шуморо бобои мо таҷовуз кардагӣ буд. Яъне то ин дараҷа бигем ки мафкуратон паст аст, то ин дараҷа фикрҳои ҳаром дорен ки дигар хитона қапида натонистен, охир омаден дар таҳқир гузаштен. Хоб, ман барои чӣ ҳозир инами шумо да лишнама қатитон бестумо да против Эмомалӣ бибурому шумо да озодӣ бигирем биём? Барои чӣ? Савол. Дар ҳолате ки ман озодӣ надошта бошам, ман ҳамчун миллат ҳақ надошта бошам, мара ман Эмомалиро монаму тира бигирем биём боз бигем ки гуфти ҳам гапо Эмомалӣ қадар нафрат надоштааст, ҳукумат иқа нафрат надорад. Бовар ки болои сари қадар ман таърих чоп мекунам ё дига дига корҳо мекунам, ҳукумат иқа нафрат надорад, он нафрате ки шумо доштаед. Боз мо қатъи шумо дар як тавақ мешинем, авқот мехӯрем баъзан ҳолато. Бо бародар мегӯем. Ба худо ноширгӣ шумо бори бародар шавад. Ман то ҳамин рӯз миллион камбудиҳои дохилӣ доштем. Ин дохилӣ аст, барое ки ин камбудӣ айни ҳоли маву шумо мешавад, як гапи паст мешавад, баланд мешавад, мардӣ ай, ҷавонӣ аст. Яъне ки ин чизоро як тараф мемонам, ман ёро ҳисоб намекунам. Ман аслан дар ин масъала суҳбатам намекунам. Ин чизе ки бигем баъзан камбудӣ мешавад дар ин дохило, барое ки мардонагӣ аст, бихоҳӣ нахоҳӣ чиз бигем ки мешавад дар любой ҷо, темболи байни мову шумо. Яке вақте омаден ки дар таърихи ман лезид мекунен, вақте омаден бигем ки оли ку ман на моматона таҳқир кардам, на очатона таҳқир кардам, на ва ғайраотона таҳқир кардам. Тои дараҷа омаден хитона қапида наметонен. Эҳтиёт бошен. Агар сухане ки гап мезанен, ман гуфта истодам, фардо агар дар суханотон ҷавоб дода натонистед, якеш бигем ки буд, ба фикрам ҳаму 24 аст ҳамун бача, ҳамун рӯш мондагӣ, ҳамун чанд бор ҳаму 24 мебинам баромад мекунад, Иззатулло буд номаш, чун чӣ будааст. Вақте ки мара далбаёб садо кардести дар комменто, э бародар, ту ҷавоб дода метавонӣ дар лавзат? Дар сухан ҷавоб дода метавонӣ? Ту мара долбоёб гуфтести. Ту медонӣ, ки за долбоёб гуфти ҳам гапо чӣ кор мешава ояндат, агар ки обосновать карда натонӣ? Яъне гуфтанем, ки он бародарое ки ҳастен ва бифаҳмонен инсонҳотона, агар ки суҳбат карданӣ ҳастанд дар торих, ва бигем, ки аснод қатӣ биёянд, асноди нақли бобову момав ё ҳамқишлоқиш як ҷода нақл кардагӣ асту шинавидагӣ аст, ӯ чиз қатӣ наёяд, ӯ чизотон бигем, ки намегзарад. Агар дар даст аснод надошта бошем, бефоида аст. Барои ҳамо мегӯям, ку дар пастӣ инсона мешиносӣ, дар пастӣ. Ман дар бари шумо истодам барои озодии шумо, барои озодӣ. Тоҷикистон озод шава, мардум озод шава, ман дар бартон истодам. Хати як гуфти ҳам гапо диктатори 30сола каштал ба каштал шидам. Бурдан акамам, гуфти ҳам гапо, ҳамун коронавируста кашокаш кардан, бурдан, вирус заразить кардан, киштан ва модармам кашокаш кардан. Ҳамаи чира барои озодии шумо биромадам, дар бартон истодам. Гуфтам: давай, короче, мо ҳам фарзанди сарзаминем, бародарои тоҷикан, бояд мо дар баршон рост бестем. Аммо имрӯз ман дар озодии хидм гап занам, ҳаматон мехезем, ин қадар нафрат қатӣ гуфти ҳаму гапо. Шумо ҳеҷ вақт ватан надоштен, та ҳеҷ вақт дурӯғ нагӯ, шумо як намедонам кучманчиёен, шумо омаден дар Тоҷикистон, мо раҳ додем. Яъне ин калимаотон ин қадар нафратолу буд, бовар ки ирӯз мара ҳам қадар сахте расид. Майли, ягона бигем, ки як тарафдори Раҳмонов я беақл бибироя, бигам, мегӯ, хай, беақл аст, биромадааст, ҳамун бигем ҷағҷағ дорад. Аммо ин нафрат, ки аз шумо мо аслан интизор набудам. Ӯ яке дигараш ҳаст дар зери ӯ ҳам, ҳамун фикр кунам, дар 24 аст, бисёр вақт суҳбат мекунам. Ман рости аксарша ӯ қадар соз намешиносам, барое ки ҳама пинҳон будан, на биромадан. Туркои бугин менависа дар зери комменти ма даромада. Мегӯем, ки ин қадар нафрате, ки шумо доштаен тарафҳои, бигем, ки худи қаллиға лақай, бовар ки қадар нафрата, бигем, ки фикр кунам, шайтон ё ки намедонам, дигар инсон мода надора ин нафрата. Яъне ӯ нафрате, ки шумо мардуми тоҷик доштаед, яъне дар пеш механдидаен, не ки бисёр дилотон, аламотон пур будааст нафратотон. Ва мо боша, ахмақҳо, то ҳамин вақта шуморо бародар гуфта мегаштем, то ҳамин вақта шуморо дӯст мегуфтем. Мо намедонистем, ки оказывается шумо дӯст набудаед. Шумо ин қадар рашк дар торихи дигар инсон доштаен, ки ин қадар нафрат доштаен дар торихи дигар инсон. Вақте ки як инсоне, ки дар як ҷабҳа, дар як майдон истодагӣ, ин қадар нафрат ба ту дора, куҷо расолият дигарит даро, дигарит куҷо раса? Яъне шумо чӣ нафрати дигар доред? Бисёр иштибоҳ кардем, бисёр иштибоҳ. Хитона қапида натонистем, всё равно наметонистем қапида. Ҳоле ку шумо началашед, ҳоли дигариёт ҳам қапида наметонад хича. Охир бетоқат мешава як рӯз, барое ки ҳақиқатҳо баромадан бигира. Дигар бигем, як рӯз, не як рӯз, ман фикр кунам, ки Эмомалӣ як тараф местава, направление муборизатона иваз мекунед. Шумои беҳуда набуд аз азал Эмомалира: эй қалғай, эй аллақая, эй қалғай, оташ қалғайра, ира хунаш қалғай, тоҷик нест. Яъне ҳамин нафратҳо буд аз аввал, не ки камтар буд. Барои шумо чӣ бадӣ дорад, ки як инсон таърихша биброра, чоп куна, бигӯяд ин таърихи ман аст? Чаро шумо намедонем як чира биёвен, агар чоп мекунен, о мо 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 як одам агар чоп куна, оле ки ҳеҷ гап нест, як торих аст. И қадар бадтон мебара, рашк мекунед болои сари торихи дигари инсонҳо. Ин чӣ аст аслан қадаш? Чӣ хел мо шумо да бовар кунем? Ман бозам мегӯм, оле ҷойҳое ҳаст, ки ман чоп кардагӣ нестам. Ӯ ҷойҳое ки мегузондагӣ ҷош аст, ки ҳамта партом ҷирт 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 мегузидагӣ инсонҳо аст, торих аст. Имрӯз дигар наметонем Гугл дурӯғ аст, Википедия дурӯғ аст, дигар намедонам фалон дурӯғ аст, беғарзи китоби Бобоҷон Ғафур тоҷикон дигар ҳама дурӯғ аст. Гуфтагӣ чиза гуфта наметонем. Барои муҳтарам тоҷико, аз ин ба баъд ҷура шумо чеҳратона нишон додем, ки будагитона. Вақте ки дӯсте ки дар барт аст, дар як майдон астӣ, кора мекуна, вале дуртарш хеле бигем ки хатар аст. Просто мо хаб бидаем, шумо хаб бидаем. Агар ки мо торихумона мебироварда бидаем, барои чӣ қадар чанд бор болои сари мардуми Бадахшон армия даровардем? Ҳамон бечораҳо чизи ҳаққи худшона мегӯянд, ки мегӯянд ки мо мисол таърих дорем, мо тамаддун дорем, мо фарҳанги худмона дорем. Хоб, мо намехоҳем аз шумо биёд дар болои сари мо раис шавад, биёд дар ҷо управлят кунад. Бале, мо дар як состав местем, аммо худмон управлят мекунем тақдиромона. Ҷа дар кор нести ту. Яъне оддитарин намехоҳад ки дар болои ӯ се-чор бор армия дароварден задем. Оле қаллақ лақай хомӯш аст. Агар ба фикрам инам пага таърих шава бирора, инорам армия медрорен мезанем. Хел мешавад. Яке дигаш мегӯяд, ки мо аз хомӯширо Паластин аз даст додем. Ту кисти? Паластин кист? Куҷост? Чӣ дахл дорӣ ту дар Паластин? Ё ту чи мусулмон шидӣ гуфта тамом дигар ҷои мусулмон ҳастааст? Ҳақ дорӣ дар ин чиз? Аз ҳамин чизо камтар худдорӣ кунед. Ва худи шумо айни ҳол аз ҳамин еврей ягон фарқ надоред. Мардуми Бадахшону дигар миллат намо мардуми Паластин ҳастанд ва шумо боша евреёш. Конкретно зада истодед. Фақат дар ҷабҳае ки бигем ки намедонам барои каким-то образом бал кор кардан Бадахшон Бадахшон мегем. Халос. Неки худи шумо дар Тоҷикистон бошед, бозам Бадахшон ҳам хел бигӯяд ки бибро болои сари ман контрол накун. Ман тоҷик нестам, бигӯ бо шумо ҳам медроен мезанем. Ё ихтиёрӣ мемоненаш. Барои ҳамо чеҳратона нишон додед. Аз озодӣ гап назанед. Дар ҳолате ки озодии дигар инсона чашми дидан надорен, худотон аз кадом озодӣ мехезен гап мезанед? Кадом озодира мегем? Ман ку аслан дар дохилотон дахолат кардагӣ нестам. Ман бореам таърихотона намедонам, хубу бад гуфтагӣ нестам. Ҳар чизе ки ҳаст ҳамонҷо мебироя, тааллуқ ба ҳамон давлати қалағо дора, ҳамонро мепартом ки фалон ҷо ҷанг шид, фалон ҷо зада буданд. Халос. Аммо ин таҳқире ки шумо аҷдодҳои моро гӯё таҷовуз кардагӣ ҳастед, ки ман гуфтам мо дар ҷое нанолидаем ки моро фалон омад кишту фалон омад таҷовуз кард. Вале мо дар ягон ҷо ин нолиша накардем. Лекин он таҳқире ки шумо карда истоден ҳамон инсонҳо, Агар мардак бошен, шумо метавонед сурати худтона монед ва ному насаби худтон қатъӣ. Ман медонам, ки шумо аз кадом ҷабҳа ҳастед приблизительно, ва якета медонам, дутата медонам, яъне як ҷоя ҷамъ шида ду сетато ки тоқат карда натонистед. Ман ҳам қадар мегӯм, шуморо садқаи озодӣ кунам. Яъне ҳамира ман ошкор мегӯм, ман ҳамара намегӯм. Ҳамин инсоное ки ҳамин нафрат дорен ку, шуморо садқаи озодӣ кунад. Як нақл ҳаста, як кур дар лави об будааст, як нобино, як кӯдаки нобино дар лави об будааст. Дигар кӯдакҳо бозӣ мекардааст. Ӯ кӯдак ҳам поша дар лави об тиқида шиштагӣ, дар пешаш очаш шиштагӣ будааст. Ҳамун бечора: худои, чаро ту бачаи маро нобино кардӣ? Бачаа ки ман медаромад қатъи кӯдакҳо бозӣ мекард, ки ҳамин замонда як хуҷаи Хидр мегӯянд, авлиё гузаштан мегирад. Ҳамун модара мебинад, ки ҳамин аҳвол аст, ки барои бачааш гиря дорад. Баъд ҳамун хуҷаи Хидр ҳамин инҷи хока мегирад, дар болои сараш мечӯшад, гӯдак бино мешавад. Вақти бино шидан дохили ов мепараву ду сета гӯдак ҳам хеле айгарданаш мегирад, тай ов мекунад, қариб киштанда меёрад. Боз бигем ки ҳам ова мезана, бо нобино мешавад, ва ов мечӯшаш, хок мезана, нобино мешавад, бо мекашад, дар лави ов мебурораш. Мегӯянд: дидира? Яъне ки ин агар бино мебуд, инами гӯдакҳоро ҳамаша мекушт. Ин нобино аст, ки поша дар лави ов дохтааст, хандида шиштааст. Яъне ҳамин чизе аст, ки баъзеҳо нобино ҳастен. Шумо агар биношен, хири инсонро мебароред бо тамоми нодориву нодориву бежнисӣ, бо тамоми аҳволу худатон озодиро ниёз дорен, ки шумо нафрат ба озодии каси дигар дошта бошед. Ин ақли инсон дар рост намегирифтагӣ чиз аст. Мефаҳмед? Мегӯянд худ дарди касалира касали, дарди дандондарда дандондард мефаҳма, мегӯяд дарди бигем маъюба маъюб мефаҳма. Вақте ки шумо худотон ки дарди озодӣ дорен ва озодии каси дигара шумо намехоҳед, ин бисёр хатар аст. Анама гӯдаки лави об будагӣ аст. Ҳамон рӯзе ки бино шиден, ҳамон рӯз қир кардана сар мекунед. Ин гапи ман ба кулли оппозитсия дахл надорад. Ҳамон инсонҳое ки аслан дохили оппозитсияда ҳастанд, баъзе инсонҳо ки ҳамон инсонҳода дахл дорад. Ва туҳмат задан дар ҳаққи як инсон беасосу бе ягон чиз и бисёр хатар аст, и бисёр хатар аст. Яъне ки ман аз шумо бештар хатар дидам аз оне ки аз Эмомалӣ бошад. Воқеан мегӯм. Яъне мо дар вақти СССР дигар чизода мо тонистем, ё ки мо хаб будем, ҳаме буд ки шумо ҳам хаб буден. Ҳамин хел аст, аз бас ки ман чоп кардам, яке якбора тоқат карда натонистем. Ҳақиқатда ин ягон ҷои пинҳонӣ надорад, ҳеҷ кайра пинҳон карда наметавонад. Ва ман манбаъро дар фейсбуку мондагӣ ҳастам, бидро бибин, бидро даромада бибин. 500 соли имрӯза бигем ки аз Бадахшон саркардагӣ то Хатлону бигем 500 сол, яъне 300 соли охир куллагӣ бигем Самарқанду Бухорову дигар ҷои дар дасти қалғо буд. Қарахониё лиятши биромада мега қарахониё ё қалғ нестанд. Қарахониё қалғ нестанд. Мегӯ манба табиёр ки ё қалғ набудагиша. Мега ман гуфтум ку Қалиқ нестан, значит қалиқ нестан. Гапи ту даво шуда наметавонад. Барои ҳамин, дӯстои азизам, аз ин ба баъд ман фикр кунам, ки мо бояд конкретно маслиҳат кунем ва точка бигузорем ва бигем, ки нуқтагузорӣ кунем. Берун аз ин дигар намешава қати шумо ҳамкорӣ карда, рава биё карда ва ғайра корҳода. Дигар қати шумо намешава. Яъне бояд мо чётко бояд точкаша бимонем ва бигем определённый точка, аз ӯ дальше касаться намекунем. Яъне қонуни Тоҷикистон қонуни Тоҷикистон аст, ин маъноеро надорад, дар тамоми дигар зиндагии қаллиқ бояд касаться кунад. Ин чиз бояд, ин чиза бояд мо чётко бояд бидонем. Ира хоҳем, нахоҳем, бояд шавад. Мо дар никоҳи ягон ки нестем, ки моро управлять кунад, хости шумо шава. Хости шумо намешава аз ин ба баъд, аз ин ба баъд хости шумо намешава. Хости шумо дар хонаотон, дар худотон мешава, аммо хости мо ҳам болои шумо намешава, аммо хости шумо ҳам болои ма намешава. Ин чиза бояд мо точкагузорӣ кунем. Шумо бисёр хатар доштаен дар ин масъала. Кӯи қадар дофу танг чанг мезанен. Мо ягон кори шумо да нафрат надоштем, на таърихтон да нафрат дорем, на зиндагитон да нафрат дорем, на дигар читона кам мекунем, нишон метем. Дар ҳолате агар ма кам кунем, нишон битам, ҳамаша метавонам ки биброрам, лекин ма кам намекунам, барое ки моли мардум аст. Ман намехоҳам мардум да чақашам, ман намехоҳам дар ҳамон чизи мардума пас бизанам. Аммо шумо баъзеҳо ба дараҷаи ноинсоф будаен, ки ба дараҷаи инсони нафрат будаен, ки даже фикр намекунем, ки ин калимаи ма дар тамоми қаллағо дахл дорад, ки момои шуморо таҷовуз кардагиян, бобои мо боботон ахта кардагиян, момотона гирифтагиян. Ба худо дар дастам бизанӣ, агар куна хелоб налоб исбот карда натонӣ сухантаку, аматра ахта мекунам, реально ахтат мекунам. На вақт баъд мефаҳмед. Яъне шумо бисёр хитонда бисёр чиза иҷозат метед таҳқир карданда, чӣ хеле ки хитонда маъқул аст, болои саре бигем, ки қаллиқ лақай намо таҳқира мекунед. Хоҳен мангол меген, хоҳен манғит меген, хоҳен намедонам дигар чиз меген, хоҳен кучманчӣ меген, чизе ки фора бе ягон асос, бе ягон далел гуфтан мегиред, ки дар ҳолате ки факт надорем болои, медонед, барои кучманчӣ гуфтан, намедонам фалон гуфтан бояд аснод бошад. Шумо ай осмон ҳазрати одам рӯз омада тоҷикоро дар имрӯза территорияи Тоҷикистон монда рафтагӣ нест, ки шумо дар ҳамон ҷо пайдо шида бошед, як каси дига кӯчида омада бошад. Хел аст? Шумо ҳам баъзет қатъи араб омаден, баъзет қатъи дигар омаден, баъзет қатъи дигар омаден. Ҳар инсон ҳами хел аст. Яъне таъна кардан кучманчӣ, агар ки ман чизое ки таънаӣ биброрам ку, аз торих меброрам, аз пеши худам намеброрам, ман аз худам намегум ҳавоӣ. Уҷа як қопча шарманда мешед, як қопча, як қопча бадбинӣ пайдо мешавад. Лекин ин маъноеро надорад, шумо большинствоен, зурен, ҳар чӣ ки хоҳем болои сари меншинство кардан, болои сари лақай кардан, болои сари қалақ кардан, чизе ки да ақлитон омад гуфтан, бе ягон факт, бе ягон асос, бе ягон далел. Ман гуфта истодам, ҳар аснод қатъи агар суҳбат кунем, ман қабул дорам, чӣ таҳқир боша, чӣ танқид боша, аснод қатъи суҳбат кунем, ман қабул дорам. Фаҳмед? Ино ба ақл ҳастанд, ино фикр намекунанд гуфтаги гапшона, ки чӣ гуфта истода ҳастем. Яъне ки ақл беақл гуфтагӣ маънора намефаҳмад. Агар дар пеши ман боша, ман барам намедонам, аз психолог, аз духтур, аз тамоми чӣ бигзарам, биём ва солим ақл нишон бита ва бигем, ки Надро, канали мада надро, чӣ мековӣ канали мада? Яъне таҳқир кардан мардуми бигем ки бифармо. Яъне ки таҳқир кардан ин оддӣ шидагӣ аст, барое ки шумо барои таҳқир ҷавоб наметед. Агар шумо бидонед гапи гуфтанда ҷавоб метед, ҳеҷ вақт ин корро намекунед. Мо аз ин ба баъд дигар таҳқир, танқид ин чизоро аслан бигем ки беҷазо намемонем. Ё исбот мекуна гапша, ё вақт соатш қатъи мо ҷазо медиҳем. Ин дахл ба кулли миллат надорад. Ман ин суханома ба кулли миллат гуфтагӣ нестам, барое ки миллат алоҳида аст, аммо дар дурунаш будагӣ ахмақҳое ки барои худаш иҷозат медодагӣ ҳамаи чира, ӯ ахмақ дигар аст, ӯ беақл дигар аст, ӯ бефаросат дигар аст. Яъне миллат кулагиши проблемаро надорад. Коли ку мо нахестаем, гуфтем гаполи мо нагуфтем ки мо қалғем, мо таърих дорем, оли шояд мо бихезем, баъд шояд баъд миллат чеҳраша нишон бита ки мисол чи асту чи нест. Чи аз муъминат яъне ба кадом мақсад наздик нашаванд? Ба миллатҳои бегона наздик нашаванд. Чӣ хел, чӣ хел, да чӣ наздик нашаванд? Дар хонат надроянд, тӯйд нараванд, маъракат нараванд, торихта гап назананд, тамаддунта гап назананд. Чӣ кор кунанд? Чӣ хел наздик нашаванд? Хонат наравам бигӯй, ба хонаи ти ҳеҷ ка намерава ягон инсон. Чизе нест ки хонаи ти кадом инсон бирава. Ва мо ниёз хонаи инсон рафтанам надорем. Дӯстӣ накӣ бигӯй, дӯстиам намекунем. Мо ниёз ба ҳеҷ чиз надорем. Мо дар ҷои ниёзманд нестем ки мо ниёз ба кадоме дошта бошем ки мо намедонем бе ту мембарем ё бе ту наметонем бе ту. Аммо мо дар замини худмон зиндагӣ дорем, дар замини аҷдодии худмон зиндагӣ дорем. Ӯ гарчанд ғасб шид бо гуногун ситуатсиё, бо гуногун чизҳо, ин маъноеро надорад, не ки мо дар замини худмон зиндагӣ дорем. Бояд бигем ки ира фаромӯш накун. Ман ира торихан исбот мекунам. Ва мо дар ӯ территориё кӯчманчӣ нестем. Боқӣ саломат бошед, ҳамватанои азиз, бародарои бениҳоят гиромӣ ва олиқадр, ҳамватанои азиз. Аммо хоҳиши ма дар охир сари ин аст ки ҳамон бигӯем ки ҳамон аз ҳизбҳои ҳаракатҳое ки ҳастанд, ҳамон одамое ки бигӯем камтар контролша гум кардагӣ ҳастанд, ака ман сахтгӯӣ накардам, ба умеди як инсони бигӯем нофаҳм, ба умеди як инсони бигӯем натсист намешавад ки як сахт бугӯй дар миллат бираса, дар халқ бираса, бирава. Дигар то қадри имкон бо эҳтиром қатишон суҳбат кардам. Ман гуфтанӣ ҳастам ва ҳамин одамотона бигем ки биген бирава тариха бихона, тайёршон кунед. Ман тайёр ҳастам ки қатъиёшон бибиром, суҳбат кунам, хоҳанд онлайнӣ ва хоҳанд пешошон миём ва мешинем, навора гирён мекунем, то ки мардум дар пеши мардум исбот кунанд, бигем ки ҳамин чиз ҳақиқат дорад. Аммо ман дар ҷое бигем ки бисёр далелҳо дорам. Ин далелҳое ки шуморо хафа мекардагӣ далел аст ки худи мардуми тоҷика хафа мекунад. Барои чӣ? Барое ки баъзе чизҳои дурӯғҳо ошкор мешавад. Ман кӯшиш мекунам ин чизҳоро чоп накунам. Ман кӯшиш мекунам дар ин масъала гап назанам. Мегӯянд у каждая своя правда мегӯянд. Ҳар як чиз боз рости худша дорад. Дурӯғҳош рост дорад, ростҳош бо дурӯғҳо дорад. Яъне ки ҳар як чиз ҳаст. Агар шумо тайёр кунед ҳамун одамотона, ҳамун одамоетон ки аз торих гап мезананд ва намедонам ва ғайра корҳо тайёр кунед, ман суҳбат карданда тайёр ҳастам. Ягон мушкилӣ надорам. Аз куҷош хоҳа, аз ҳамо А то Яра бигем ки аз пайдошавии давлати қалоғо, пайдошавии давлати тоҷико, пайдошавии давлати суғдиё, пайдошавии давлати намедонам бигем шоҳигарии шуғниё, шоҳигарии суғдиё ва ғайраҳо. Яъне шоҳигарӣ чиз, давлат чиз. Яъне ман ҳамаира дастканал на, ман метавонам ки қатиш бишинам суҳбат кунам. Ҳар якташ агар профессор олимтан боша, тайёрам суҳбат кунам ва бигем ки бо факт далел исбот кунам ки давлат чи аст, шоҳигарӣ чи аст. Яъне ки каганат чи аст ва шоҳигарӣ чи аст. Яъне ман ин чизҳоро исбот кунам ки чандта шоҳигарӣ буд ва чандта давлат буд. Ман ин чизҳоро исбот кунам бутам, агар тайёр бошад. Аммо таҳқирда кӯшиш кунем пеш раша бигирем ки дар таҳқир дар миллати ма иҷозат натиҳем хитона таҳқир карданда, ки хубтар мешавад. Ва нашавад ки вақти замонаш бояд бигем бишинема изо кашида монида дар гапҳои гуфтагид. Ҷавоб дода натонӣ, вақте ки ман саволи ҷавоб кунам ҷавоб дода натонӣ, бояд изо бикашӣ дар пеши мардум. Ҳамчун бигем як сиёсатмадор, ҳамчун як оппозитсионер, намедонам як чи, ҳамчун як инқилобчӣ. Фардо шава чорта саволот кунам ҷавоб дода натонӣ, бигем намунҷа мафкурата нишон битӣ ки чӣ мафкура дорем. Изо кашида монӣ дар уҷа. Бихон, тариха бихон, хуб аст. Дастканал набихон. Ба ҳамед як китоби урус наша. Ӯ урус чандта китобҳои дурӯғо доранд. Ҳозир агар ман бигӯм ки Исмоили Сомонӣ дар асл тоҷик набуд, форс набуд, бовар мекунӣ ҳамин чизда? Не, ҳам хел аст. Не ки ҳаст китобе ки Исмоили Сомониро тоҷик намегӯяд. Ҳаст китобе ки Исмоили Сомониро тоҷик намегӯяд ва бо чандин далелҳо мегӯяд ки тоҷик нест Исмоили Сомонӣ. Хел аст? Метавонем мо ҳамун китобро рост бигем ҳозир. Албатта ки болое ки ӯ китоба барои рост гуфтан даҳо манбаи дигар кофтан дар кор аст ки яъне гуфтҳои ҳамуда монанд боша дар дигар ҷоҳо, аммо як манба худаш тоқа боша, ин исбот шида наметавонад. Яъне 10та камтарин ҷода манбада гуфтҳои ҳамира ҳадди ақал наздиктараш боша, баъд дар ҳолат мо манбара метавонем бигем дуруст аст. Аммо як китоби Сталина Пушкина оварда, ӯ хати мо туғрӣ гуфта наметавонем. Биёр боша, аммо ман 10та манбаи дига меёрам дар пешат, аз арабу ҳинду хитой мегирам меёрамад ки унамо гапи ту дурӯғ мебирояд, китобат дурӯғ мебирояд. Боша боша 5-7 фоизаш рост мебирояд, боқӣ монда 95-93 фоизаш дурӯғ мебирояд манбаъ. Бароям биомӯзем хубтар мешавад аз ӯе ки таҳқир кардани якдигар, аз ӯе ки биромада намедонам додувои зиёдӣ кардани якдигар. Бо як китоби Ленинӣ наметавонем як кор карда. Саломат бошем. Ростӣ бигем ки ҳамин навора карданиам набудам, бигем ҳамин рӯз ҳамун гапҳо, ҳамун инсоное ки даво аз оппозитсия доранд, озодӣ чи аст, талаби озодӣ доранд, аммо ман талаби озодии хидма бикунам ки ҳамчун қаллиқ бояд ман озод бошам, миллатам боша, намедонам хидм хидма управлять кунам, Қаллиқ бошам, аммо мухолифи ин чиз мебироянд, мефаҳмед, намера мухолифат мебироянд дар ин чиз. Медонед, чӣ хеле мерасад, вақте ти худат озодӣ ҷуста истодӣ, вақте як инсони дига озодӣ меҷӯяд, ту мухолифи ӯ мебироӣ, ки ту дурӯғ гуфта истодӣ, ту чӣ мегӯй, ту як кучманчӣ, ту дигар ҳастӣ. Яъне бисёр бигӯем, ки хатар доред шумо дар ин ҳолат. Мегӯян, одами бесавод, одами чиз мегӯян, амун бигӯен, беилм бисёр хатар дорад. Инсоне ки аз ҳисоби на боз нақлҳоро гӯш мекунад, бисёр хатари вазмин дорад, бисёр хатари вазмин дорад. Хонатон обод боша. Инҷа кадом иҷа сообщение рӯи кестай, мессенҷ ку бидуроем, албат ягон манбарои кадистайда бидуроем, бо бибинем манбаоша. Падруд то ба дурудҳои дигар.